ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони риштаи бадминтон. ёдовар мешавам ки шурӯъ аз имрӯз, яъне 11 августи соли 2022 то ба 14 август пойтахти кишварамон шаҳри душанбеи зебо ба макони баргузории боз ҳам як мусобиқаи дигари байналмилалӣ табдил меёбад. дар доираи мусобиқае ки бо иштироки беҳтарин варзишгарон аз кишварҳои осиёи марказӣ сурат мегирад, рақобатҳои минтақавии чемпионати осиёи марказӣ оид ба бадминтон байни наврасони то 17 сола барпо мешавад ва ин лаҳзаҳо мо шумо имкон дорем ки ҷараёни яке аз рақобатҳои муҳимтаринро якҷо тамошо кунем. ҳамон тавре ки мебинед дар албатта қисми дуюми гилем баргузории рақобат бо иштироки Кирилл Тен аз Қазоқистон ва варзишгари кишварамон Ҷамолиддин Салимов дар нақша аст ва баъд аз чанд лаҳза онҳо ба рақобат мепардозанд. Инак доварон ҷойҳои худро ишғол карданд, варзишгарон ҳам баъд аз чанд лаҳза ракеткаву туби бадминтонро гирифта ба тамринҳо ва инчунин омода шудани худ албатта оғоз мебахшанд. ҳамсоҳон бо ин як лаҳза албатта вақти муайян барои гарм кардани бадан ҳам ҷудо мешавад ва баъд аз ин мо шумо беҳоста ба ҷараёни рақобат бо иштироки ин ду варзишгар таваҷҷӯҳ хоҳем кард. ногуфта намонад ки рақобатҳои риштаи бадминтон бисёр ҷолибу диданӣ ҳастанд. бо суръати баланд албатта варзишгарон дар корт ҳаракат мекунанд ва дар умум албатта барои ба даст овардани пирӯзӣ ба варзишгар лозим аст ки дар ду сет ғалабаи худро таъмин кунад. агар рафту дар ду сети аввал ҳисоб баробар 1-1 шавад, дар ин сурат мо шуморо сети сеюм интизор хоҳад буд ки ҳатман ғолиб муайян карда шавад. ҳисоб то 21 давом меёбад ва варзишгаре ки аввалин шуда албатта ба ин натиҷа ноил шуд метавонад сети якумро ба фоидаи худ ҷамъбаст кунад. дар сурати ҳисоб 20-20 шудан боз мо шуморо лаҳзаҳое интизор аст ки мисли тенниси рӯи миз албатта то ба ду имтиёз зиёд шудани бартарӣ яке аз ҷонибҳо рақобат давом меёбад ва агар ҳамин ҳолат то ба ҳисоби 29-29 давом ёбад, баъдан варзишгаре ки аввалин шуда 30-мин имтиёзро ба даст меорад ҳамчун ғолиб эътироф мешавад. ногуфта намонад ки бинандагони гиромӣ чорабинӣ ба муносибати ҷашни 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида, мақсад аз он ташвиқу тарғиб ва рушду равнақи варзиш, таъмини оммавияти варзишу солимгардонӣ миёни сокинони кишвар аст ва ҳамон тавре ки медонед шурӯъ аз мавсими нави баргузории рақобатҳои гуногуни варзиши шаҳри Душанбе макони баргузории мусобиқаҳои гуногун буд ва имрӯз боз як мусобиқаи дигар инак шурӯъ мешавад. хуб, варзишгарон ба рақобат пардохтанд инак ва биёед акнун якҷо ба ҷараёни бозӣ бо иштироки онҳо таваҷҷӯҳ кунем ки имтиёзи аввалро чӣ тавре мебинем варзишгар ба даст овард ва дар ин ҳолат ҳоло гуфта мешавад ки туби бадминтон албатта аз ҳамон марзи муайян шуда берун баромад ва ин дафъа ҳам ҳамин гуна ҳолат ду имтиёз пай дар ҳам аз ҷониби варзишгари мо ба даст оварда мешавад. Ҷамолиддин Салимов аст ки бо шортҳои ранги сафед ва пироҳани сафеду сабз рақобат карда истодааст ва ҳарифи ӯ варзишгари кишвари Қазоқистон Кирилл Тен ба ҳисоб меравад ва инак чӣ тавре мебинем ҳоло ҳисоб 2-2 шуд. бисёр як зарбаи ҳадафмандона ва ба ин тартиб боз ҳам дигар бора баробарӣ дар ҳисоб ба назар мерасад. инак акнун 3-3. ногуфта намонад ки бинандагони гиромӣ рақобатҳои риштаи бадминтони мусобиқае ки болотар ёдовар шудам дар маҷмӯаи варзишии қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии шаҳри Душанбе баргузор мешавад, яъне чемпионати минтақавии осиёи марказӣ оид ба бадминтон миёни наврасон ва ногуфта намонад ки дар ин мусобиқа варзишгарон аз 6 кишвари минтақа аз Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Муғулистон ва ҷумҳурии исломии Эрон иштирок карда истодаанд. боз аз минтақаи мазкур албатта варзишгарон аз кишварҳои Афғонистону Туркманистон нестанд ва агар онҳо ҳам агар иштирок мекарданд метавонистем бигӯем ки бо ҳайати мукаммали
дастаҳои ин минтақа мусобиқаи мазкур сурат гирифта истодааст. Ба ҳар ҳол маҳз дар ҳамин 6 кишваре ки болотар ёдовар шудам, риштаи бадминтон миёни наврасону ҷавонон маҳбубияти зиёде дорад ва ин шабу рӯз акнун як қатор варзишгарони хубу дорои истеъдоди баланд ба воя расидаанд ки инак мо шумо дар ин мусобиқа аз ҳунару маҳорати волои онҳо метавонем баҳравар шавем ва бубинем ки то кадом андоза ин варзиш дар ин кишварҳо рушд кардааст ва натиҷаву дастовардҳо онҳо доранд. ҳоло андаке акнун бартарӣ дар дасти варзишгари кишвари Қазоқистон аст, Кирилл Тен, ва ӯ бо ҳисоби 7-5 ин лаҳзаҳо пешсаф мебошад. зарбаи навбатӣ бисёр қавӣ буд ва ҳарчанд кӯшиш кард варзишгари мо Ҷамолиддин Салимов, аммо онро бартараф карда натавонист ва тӯб ба ракеткаи ӯ расида аз майдон берун шуд. Ба ин тартиб ҳоло чӣ тавре мебинем, боз ҳам имтиёз аз ҷониби варзишгари кишвари Қазоқистон аз худ карда мешавад. бале 9-7 аст ҳисоб. андаке инҷо иштибоҳ дар ба қайд гирифтани ҳисоби имтиёзҳои варзишгарон ба назар мерасад ва ҳамин лаҳзаҳо барои мо нишон дода истоданд ки баъд аз дахолати довар онҷо андаке тағйирот ворид карда шуд ва ҳисоб ҳамакнун ба 9-7 мерасад. аут буд, яъне аз ҳамон минтақаи маҳдудаи муайян шуда берун баромад. тӯб аз ин хотир имтиёз ба фоидаи варзишгари мо навишта мешавад ва ин лаҳза бошад акнун баръакс. варзишгари кишвари Қазоқистон Кирилл Тен имтиёз ба даст овард. аут аст, боз ҳам яъне тӯб аз минтақаи ҷудо шуда берун баромад. Ба ин тартиб чӣ тавре мебинем, ҳоло ҳисоб 9-11 ба фоидаи варзишгари мо Ҷамолиддин Салимов аст. ҳайати Тоҷикистон дар мусобиқаи мазкур дар ҳайати бисёр мукаммал иштирок карда истодааст, ҳам дар рақобатҳои инфиродӣ миёни писарон, миёни духтарон ва ҳам дар рақобатҳои ҷуфтӣ, ҳам писарона, ҳам духтарона ва инчунин дар рақобатҳои ҷуфтҳои омехта ё ба истлоҳи маъруф микс варзишгарони мо иштирок карда истодаанд. бояд бигӯям ки чанд лаҳза пештар аз ин дар корти якум ҳам як рақобати бисёр ҷолибу диданиро варзишгарони мо нишон доданд бар муқобили варзишгарон аз кишвари Қазоқистон, вале мутаассифона ҳарчанд то ба охир онҳо мубориза бурданд, лек дар ниҳояти кор аз ин ҳарифони пуртаҷрибаи худ варзишгарони мо шикаст хӯрданд. бисёр зарбаи хуб ва инак имтиёзи 12-ро аз худ мекунад Муҳаммад Саид Салимов. мазарат ин Ҷамолиддин Салимов аст. Муҳаммад Саид қаблан дар рақобат иштирок карда буд ва боз як имтиёзи дигари бисёр хуберо Ҷамолиддин ба даст овард дар ин лаҳза. хуб, Муҳаммад Саид Салимов бо ҳамроҳии Мафтуна Шарипова дар рақобате ки болотар ишора кардам бар муқобили Ибрай Байкен ва Дарья Бриткова аз кишвари Қазоқистон рӯбарӯ шуданд. Як рақобати тезу тунду ҷолиберо мо дидем бо иштироки онҳо ва мутаассифона варзишгарони мо дар анҷоми ҳамон рақобат мағлуб шуданд. طبق برنامه برگزاری رقابت‌ها امروز تنها روز یکمی برگزاری سبقت‌ها به حساب می‌رود. بینندگان گرامی، خوب صبحگاهی هم البته بعضی از رقابت‌ها صورت گرفته بودند و بعد از نصف روزی باز بازی‌های دیگر طبق نقشه اینک برپا شده ایستاده است و باید بگویم که غیر از این بازی که حالا شما تماشا کرده ایستادید، باز در پیش ما و شما رو رقابت‌های انفرادی میانی بانوان، خوب بعداً رقابت‌های
ҷуфтҳои омехта боз рақобатҳои ҷуфтӣ миёни мардон ва занон ҳам интизор аст ки кӯшиш мекунем ҷараёни пурраи ин рақобатҳоро пешниҳоди шумо кунем. имтиёзҳои охирро пай дар ҳам ҳамон тавре ки мебинед варзишгари кишвари Қазоқистон ба даст меорад Кирилл Тен ва ҳоло ӯ пешсаф шуд 15-13 ва андаке дар қиёс бо варзишгари мо ӯ бартарӣ ҳам дошт, вале як имтиёзи дигареро Ҷамолиддин инак соҳиб шуд. хуб боз дар ҳол ба ҳариф имтиёз боӣ медиҳад. андаке Ҷамолиддинро лозим аст ки ҳангоми партофтҳои ҳариф албатта таваҷҷӯҳ кунад. ба он хотире ки мо шумо дида истодаем ки зимни ду-се партофти охири ҳариф ӯ андаке бетаваҷҷӯҳӣ мекунад. дар натиҷа ӯ гумон мекунад ки тӯб аз намо марзи муайян шуда берун мебарад. ин тавр нашуд ва Кирилл Тен имтиёзҳои навбатиро аз худ кард. аут аст инҷо. ҳисоб 19-15 мешавад. ба ҳар ҳол тафовут дар лаҳзаҳои охири сети якуми рақобат андаке бештар аст ба фоидаи варзишгари кишвари Қазоқистон. ва пай дар ҳам иштибоҳҳои Кирилл Тен ин лаҳзаҳо ба назар мерасад варзишгари мо бисёр наздик омад. акнун тафовут танҳо 2 имтиёзро ташкил медиҳад. ва бисёр олӣ инҷо акнун 19-18 мешавад. бубинед фарқ танҳо як холро ташкил дода истодааст, як имтиёзро ташкил дода истодааст. бисёр зебо, боз як зарбаи қавиву мустаҳкаме инҷо аз ҷониби варзишгари мо ба назар мерасад ва бо ҳамин Ҷамолиддин Салимов ҳисобро баробар мекунад 19-19. аҳсан бояд гуфт ба ин гуна ҳунарнамоии волои ӯ дар лаҳзаҳои охир вақте ҳисоб бо албатта тафовути 4 имтиёзро ташкил медод. ба варзишгар ҳам мушкил аст дар ин гуна лаҳзаҳо, аммо Ҷамолиддин тавонист ҳунару маҳорати воло нишон диҳад ва инак баъд аз имтиёзи 20-уми ҳарифро ба имтиёзи навбатиро албатта ба ҳариф додан боз тавонист имтиёзи 20-уми худро соҳиб шавад ва ҳисоб ҳамин лаҳзаҳо баробар мешавад 20-20. ҳоло имконият аст барои Ҷамолиддин. боз як зарбаи маҳками дигар ва инак Ҷамолиддин пешсаф мешавад. 21-20 аст ин лаҳзаҳо ва дар маҷмаи бошукӯҳи варзишӣ ҳам садои мухлисон бисёр хуб ба гӯш мерасад. бисёр олӣ ва ба ин тартиб сети якум аз ҷониби варзишгари мо аз худ карда шуд. 22-20 ва варзишгари мо тавонист ки дар сети якум зафар ёбад. бисёр олӣ ҳаракатҳои Ҷамолиддин Салимов буд ва мо тавонистем дар анамин рақобати бисёр мушкил дар сети якум албатта ғалабаро аз худ кунем, аммо ҳоло рақобат идома меёбад, чун пирӯзӣ дар 2 сет ба варзишгар имкони бо ғалабаи умумӣ ҷамъбаст кардани ин рақобатро медиҳад. бори дигар метавонед таваҷҷӯҳ кунед ба лаҳзаҳои охири ин рақобат ки чӣ гуна ба иштибоҳҳо роҳ медод намояндаи кишвари Қазоқистон Кирилл Тен ва баъдан чӣ тавре як зарбаи бисёр дақиқу маҳками Ҷамолиддин Салимовро мо дар охир дидем ки имтиёзро, яъне имтиёзи пирӯзиовари 22-умро ба ӯ насиб намуд дар рафти ҳамин сет ва дар натиҷа ғолибият аз они варзишгари мо шуд. хуб, албатта маъмулан баъд аз хотима ёфтани ҳар як сет чанд лаҳза истироҳат мекунанд варзишгарон ва баъдан боз рақобати худро давом медиҳанд.
ин лаҳзаҳо акнун бинандагони гиромӣ фурсат дар мерасад то ин ки мову шумо ҷараёни сети дуюми рақобати варзишгаронро тамошо кунем. оғоз мешавад рақобат бо ҳуҷумҳои бисёр хавфноки Кирилл Тен ва имтиёзи якумро варзишгари кишвари Қазоқистон аз худ мекунад. боз ҳам андаке зарба қавитаре ҷиро шуд. дар натиҷа дидем ки тӯб аз майдон берун баромад. аут ва ба ин тартиб ҳисоб акнун 1-2 мешавад. дигар бора имтиёзро варзишгари кишвари Қазоқистон аз худ мекунад Кирилл Тен. баробариро ба вуҷуд овард Ҷамолиддин. ҳариф зимни иҷрои зарбаи навбатӣ натавонист ки тӯби бадминтонро албатта аз тур гузаронад. ногуфта намонад ки бинандагони гиромӣ маъмулан дар рақобатҳои расмӣ агар мо таваҷҷӯҳ кунем баландии тур дар рақобатҳо бо иштироки варзишгарони касбӣ ва бузургсол 1.55 сантиметрро ташкил медиҳад, аммо барои наврасон ин андаке пасттар аст, чун тафовут албатта инҷо дида мешавад. ҳамчунин ногуфта намонад ки дарозӣ ва бари анамин корти баргузории бадминтон ҳам барои варзишгароне ки дар рақобатҳои инфиродӣ иштирок мекунанд ва барои варзишгароне ки дар рақобатҳои ҷуфтӣ иштирок мекунанд аз ҳам тафовут дорад. боз як зарбаи дигари маҳкаму дақиқ ва инҷо акнун ҳисоб 6-7 мешавад. на акнун ба Ҷамолиддин муяссар нашуд ки ҳамлаи навбатии ҳарифро бартараф кунад. зимни иҷрои зарбаҳои худ бисёр албатта зарбаҳои маҳкаму қавиеро ҷониби варзишгари мо равон карда истодааст намояндаи кишвари Қазоқистон Кирилл Тен. ҳоло ҳисоб 6-11 аст. акнун боз лаҳзае баъд аз он ки яке аз варзишгарон аввалин шуда имтиёзи 11-умро ба даст меорад, фурсати муайян барои варзишгарон ҷудо мешавад. ба ислоҳ мисли таймаутҳое ки гирифта мешавад дар бештаре аз намудҳои варзиши даставӣ ва баъд аз ин боз варзишгарон бармегарданд ба корт ва рақобати худро давом медиҳанд.
рақобат идома меёбад ва инҷо акнун ҷамолиддин имтиёзи ҳафтуми худро ба даст овард. андаке бетаваҷҷӯҳии ҷамол ба канори рост ин лаҳза боис барон шуд ки имтиёзро варзишгари кишвари қазоқистон Кирилл Тен ба даст орад. бисёр хуб. Анамин гуна зарбаҳо албатта талаб карда мешаванд аз сӯи Ҷамолиддин ва инҷо имтиёзи ҳаштуми ӯ ба номаш сабт мегардад. бисёр хуб. анамин гуна пайдар ҳам ҳуҷумҳои хавфноки ӯ ҳоло чӣ тавре мебинед имтиёзҳои навбатиро ба хазинаи варзишгари мо оварда истоданд. зимни баргардонаи зарбаҳои ҳариф ҳам албатта бояд ӯ хело бо таваҷҷӯҳ бошад ба он хотире ки дида истодаем ки зимни иҷрои зарбаҳои худ Кирилл Тен хело зарбаҳои маҳкаму дақиқ дорад ки барои варзишгари мо ҳам мушкилӣ пеш оварда истодааст. аммо дар лаҳзаҳои дигар мебинем ки Ҷамолиддин аз ҳар нигоҳ дар қиёс бо ҳарифаш ҳеҷ камбудӣ надорад. хуб аут ҳисобида шуд ё на? На, ба ҳар ҳол ҳоло ба мо ишора мекунанд ки воқеан ҳам тӯб аз корт берун шуда буд дар лаҳзаи қаблӣ ва инҷо худи Ҷамолиддин зимни иҷрои зарба тӯбро андаке хато равон кард. мутаассифона акнун дар ҷараёни сети дуюм чӣ тавре мебинем тафовут хело бузург шуда истодааст, махсусан дар охир омада. аммо агар ба ҷараёни рақобати ин ду варзишгар дар сети якум таваҷҷӯҳ кунем, мо шумо дида будем ки чӣ гуна то ба охир варзишгари мо тавонист муборизаи ҷиддӣ барад ва тафовути 5 имтиёзиро баъдан аз байн ҳам бурда буд Ҷамолиддин Салимов. хуб инҷо акнун 11-19 мешавад. хуб имтиёзи 20-уми худро ҳам ба даст овард Кирилл Тен. 12-20 тафовут ҳоло 8 имтиёзро ташкил медиҳад. ва бо ҳамин бинандагони гиромӣ сети дуюм ҷамъбаст шуд. ин маротиб Ҷамолиддин Салимов мағлуб гардид дар сети дуюм ҳисоб 12-21 ва чӣ тавре болотар ишора карда будам агар дар сети якум Ҷамолиддин тавонист 22-20 зафар ёбад, пас дар сети дуюм мағлуб шуд. ҳисоби умумӣ бошад акнун 1-1 мешавад ва мо шуморо боз ҷараёни як сети дигари рақобати ин варзишгарон ки ғолибро бояд муайян кунад интизор аст. ҳоло бошад мо шумо имкон дорем чанд лаҳзаи беҳтаринро аз ҷараёни рақобати ин ду варзишгар дар сети дуюм бубинем.
бинандагони азизу арҷманд, гузориши мо аз ҷараёни рақобати бадминтон бозоне ки дар мусобиқаи минтақавии қаҳрамонии осиёи марказӣ иштирок карда истоданд давом меёбад. Ман ёдовар мешавам ки мусобиқа бо иштироки 6 давлат ва варзишгарони навраси то 17 сола дар пойтахти кишварамон шаҳри душанбе ҷараён дорад ва инак яке аз рақобатҳои бисёр ҷолиб ки рақобатҳои инфиродии писарона ба ҳисоб меравад бо иштироки Кирилл Тен аз Қазоқистон ва Ҷамолиддин Салимов аз Тоҷикистон давом дорад. Дар ду сети аввал ҳисоб баробар буд, 1-1. Ҳар кадоми аз ин варзишгарон дар навбати худ якдафаи тавонистанд пирӯзӣ ба даст оранд ва акнун мо шуморо сети сеюми ҳалкунанда интизор аст ки ғолиб дар ҳамин сет бояд муайян шавад. Ҷамолиддин Салимов имконият ва шонси бисёр хуб дорад. Агар мо ба лаҳзаҳои қаблии ҳаракати ӯ дар корт таваҷҷӯҳ кунем, пас метавонем ин чизро бигӯем ки Ҷамолиддин дар ҷараёни рақобат албатта ҳунарнамои арзанда нишон дод ва акнун бояд барои идома додани сабқатҳо ба Ҷамолиддин лозим меояд то дар баробари варзишгари кишвари Қазоқистон тавонад дар сети сеюми ҳалкунанда муваффақ шавад. Аз он хотире ки ин рақобатҳои инфиродӣ аст, албатта ғолиб мусобиқаро давом медиҳад ва варзишгари мағлуб шуда бошад аз идомаи рақобатҳои инфиродӣ берун мешавад. ҳоло бисёр хуб инҷо ба назар мерасад ҳаракатҳои Ҷамолиддин зимни бартараф кардани зарбаҳои ҳариф ва имтиёзи навбатӣ аз ҷониби варзишгари мо аз худ карда шуд. Ба ин тартиб ҳисоб 3-5 ба фоидаи Ҷамолиддин аст, аммо ин лаҳза акнун тӯб ба тур расида бармегардад. متاسفانه اکنون در هجوم‌های آخری حریف جمال‌الدین نمیتواند که سری وقت اون رو برطرف کند و این لحظه اکنون با خودی جمال‌الدین میسر شد که حریف رو وادار نماید تا به خطا بیاید، مخصوصا ضمن اجرای ضربه قوی خود دست یافت. اما این لحظه چی اکنون باز برابری با وجود میاد. тубанда ки лаҳзаи мушкил аст барои муайян кардан барои доварон ҳам аут ҳисобида мешавад. бале, имтиёз ба фоидаи Ҷамолиддин Салимов аст. аммо дар ин лаҳза акнун тӯб ба тур расида боз баргашт. аз ин хотир имтиёзро Кирилл Тен ба даст овард. 8-10 мешавад ҳисоб. дар сети мазкур хело бобоварӣ ва бо дақиқияти хосе ҳаракат карда истодааст Ҷамолиддин. тафовут боз ҳам 2 имтиёзро ташкил медиҳад ва инак аввалин шуда имтиёзи 11-умро варзишгари мо дар ҷараёни сети сеюм ба даст овард. бинандагони гиромӣ, ҳоло боз андаке тибқи ҳамон тартиботе ки қаблан ёдовар шудам, лаҳзае барои истироҳати варзишгарон ҳаст ва баъд аз ин боз рақобат дар сети сеюми ҳалкунанда давом меёбад. лаҳзаи иҷрои зарбаҳои бисёр хавфнок ва имтиёзовари Ҷамолиддин Салимов ва ҳамчунин ҳарифи ӯ Кирилл Тенро метавонед ҳамин ҳоло тамошо кунед.
خب اکنون بینندگان گرامی جای خود رو ورزشگران تغییر میدهند و البته این هم در ست سه‌می حل کننده اجازه داده می شود. که زمینی اجرای ضربه نوبتی خود جمال‌الدین محکم شد. به هر حال حالا وقت است و حالا امکانیت ها البته باقی میماند. زمینی پرتافتی خود به خطا راه میدهد اکنون کیریل تن و بینندگان گرامی چطور دیده استاده کورتی بادمینتون روسکونجا است و اون با چور منطقه مخصوص جدا کرده شده است که آنها منطقه یک دو و سه و چهار نام دارند. خب لحظه که ورزشگر از منطقه یکم پرتافت رو انجام میدهد حریفی باید در منطقه سوم باشد و همچنین برعکس لحظه که ورزشگر از منطقه دوم پرتافت رو انجام میدهد حریفی باید در منطقه چهارم باشد. بعد از این دیگر البته از این حرکت یگان محدودیت نیست و از هر منطقه و گوشه و کناری همین کورت امکانی اجرای ضربه به ورزشگران باقی گذاشته می شود و آنها می توانند بسیار خوب از البته همین منطقه دلخواه خود ضربه های خطرناک را اجرا کنند. این لحظه اکنون حساب برابر می شود 13 بر 13. باز یک ضربه بسیار خوب جهیده چطور دیده جمال‌الدین سلیموف ضربه محکم و دقیق را اجرا کرد. 14 بر 13. حریف هم در نوبت خود بسیار جوابی ارزنده گرداند این مراتب و چطور میبینید برابری باز با وجود میآید. 14 بر 14. حریف رو اکنون وادار کرد که به خطا راه دهد ضمن قبول پرتافت خود جمال‌الدین سلیموف. و در یکانی واحد همانطور میبینید برتری خود را باز دیگر بار جمال‌الدین از دست داده ایستاده است. بسیار خوب ضمن اجرای ضربه ها همانطور میبینید جمال‌الدین بسیار ضربه های محکم و دقیق را روان کرده میتواند و این برای کیریل تن مشکلی های زیادی را هم با وجود آورده ایستاده است. اندک اکنون با جمال‌الدین ضرور است که همین هنر و مهارت برگردوندن ضربه های حریف را هم تقویت دهد در خود. در این صورت باز نتیجه ها بهتر شدنش از احتمال دور نیست. دیگر باره برابری به وجود می آید. 16 بر 16. در ترکیب بروی نوبتی همانطور دیدید ورزشگری کشور قزاقستان اندک موفق شد و حالا به پیش میبرد اکنون. من در جریان ست سوم این بار اول است به نظرم که ما به پیش برآمدن کیریل تن رو میبینیم. اینجا اکنون حساب 16 بر 18 می شود به فایده کیریل تن. متاسفانه در این لحظه باز یک ضربه حریف رو جمال‌الدین سر داده ایستاده است و بسیار خوب همین لحظه امتیازی مهمی رو به دست آورد جمال‌الدین. 17 بر 19. حالا امید هست البته برای بهتر کردن این نتیجه. خیلی مبارزه برد، خیلی تلاش کرد، اما در نهایت کار با جمال‌الدین اینجا میسر نشد که این مراتب
зарбаи навбатии ҳарифро баргардонад. Лаҳзаи бисёр мушкилам барои ӯ ҳоло ба ҳисоб меравад. Бисёр зуд ҷавоб мегардонад. Инҷо ҳисоб 18 бар 20 аст. ҳамаи мухлисону гӯем шавқовандони риштаи бадминтон ки дар толор қарор доранд, ин лаҳзаҳо бубинед чӣ гуна бесаброна интизор буданд ҳунарнамоии хуби Ҷамолиддинро, аммо дар охир омада як иштибоҳи бисёр дағал, як иштибоҳе ки албатта касе интизор набуд, боис бар он мешавад ки Ҷамолиддини мо аз идомаи рақобатҳои мазкур берун шавад. ва ин табассуми истеҳзоомез аст. бинандагони гиромӣ, худи шумо дарк карда истодаед ки ба чӣ хотир Ҷамолиддин бисёр ҳунарнамоии олӣ нишон дод, аммо дар охир омада дар лаҳзаи бисёр ҳассос як иштибоҳи ноҷо, як иштибоҳе ки касе интизораш набуд Ҷамолиддинро дар ин рақобат ба бохт наздик кард. албатта наметавонам гӯям ки ҳариф арзанда набуд. ҳариф ҳам бисёр ҳунарнамои хуб нишон дод Кирилл Тен, вале имкони пирӯзӣ ба даст овардан дар ҳамин рақобат барои Ҷамолиддин вуҷуд дошт, аммо Ҷамолиддин Салимов дар охир омада ба хато роҳ дод, махсусан дар сети сеюми ҳалкунанда ва боз дар лаҳзаҳои охири он. метавонед акнун чанд лаҳзаи ҷолиби рақобати ин варзишгаронро бубинед ва бинандагони гиромӣ, гузоришҳои мо боз аз идомаи рақобатҳо бо иштироки варзишгароне ки дар ин мусобиқа аз 6 кишвар албатта ҳузур доранд баъд аз чанд лаҳза давом меёбад.